салому алайкум дӯстон, субҳ бахайр. имрӯз мо ҳамроҳи шумоён хӯрокеро интихоб кардем ки субҳгоҳон ҳамаи варзишгарон, аксарияти варзишгарон онро истеъмол мекунанд, яъне офисианкаро. рафтем ҳамроҳи шумоён тайёр мекунем. дӯстон, ба мо лозим аст яъне офисианка, сковородка, стакан, ложка, тарелка ва молоко, шир яъне. мегузарем ба тарзи тайёр карданаш. офисианкаро мегирем, миқдори ба худ лозимаро ва молокоро ба стакан мерезем. онро ба сковородка мерезем. кам бошад, каме дигар бо ба ин илова мекунем. ана тарзи ним тайёраш бирён мекунем. сковородкаро мебарем. анакнун 10 дақиқа интизор мешавем ки офисианкаи мо тайёр шавад. ба мо боз лозим аст тухм, намак, онро мекобем. бо тухм алдараш мекунем то ки хӯроки мо калорияш зиёд бошад. хӯроки мо дӯстон ана тайёр шуд. ина дӯстон, офисианкаи мо ҳам тайёр шуд. биёед ҳамроҳ наҳорӣ мекунем. завтра беҳтарин.